ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ютуб канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ютуб ва мардуми ғариб. Дӯстони азиз, марҳамат имрӯза навор навори беҳтарин навори сечкаҳо ки имрӯза навора яъне ки ҳаматун жда доштем. имрӯз дӯстони азиз 16 апрели соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 131 сомонӣ мебошад. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки срочно фурӯшеша, марҳамат барои реклама кардан дар ватсайи ман 911 32 43 44. суратҳоша қатъи видеош дар ватсайи мо партоед, қатъи маълумотҳои пурраш иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, 1000 раҳмати калон барои дастгирии беҳтаритон. дар телеграм канали мо аз ҳаматон хоҳиш мекунем шероинар бидроен подписатсия кунед. силкаи канали мо дар таги комментария закрепи шудааст. подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон. касоне ки бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкили шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская област ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ин бародармон чандсола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. бо хости Аллоҳ бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, пеш аз навори мерседесҳоро сар кардан якта астраҷи срочно фурӯшӣ агар мезанед, астраҷи хачбек, соли баромади 2001, мотор 1.6 инжектор, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. мошин дӯстони азиз гуфтага ки дар ҳолати хуби техника мебошад. мотор, коробка ходовои 100%. қарор дорад дар шаҳри Роғун. нархи мошин бошад 58 000 сомониш мега. 4 баллони 80%. срочно фурӯшӣ бо нархи 58. гуфтагии дӯстони азиз ки мошина биё аз пеш бибин, иншоалло ки аз пеш боз савдо мешавад. савдои дар пеш мисол бо дигар мошина Хайкин маъқул кишид. ина марҳамат дар рақамҳои 937 64 05 61 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. тариқи ватсап ва тариқи номерҳои дастишон ҳатман дӯстон дар алоқа бароед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин мерседеси фурӯшимон дар навори имрӯза. мерседес сечкаи объёмни, соли баромадаш 1998, мотор 2 литр, коробкаш бошад автоматикаи, бензини хуле қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагии дӯстон ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. хоб лук ҳам дорад, ҳолатиш бениҳоят хуб, хулоса ягон камбудӣ ва растход надорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин бошад 73 500 сомонӣ. марҳамат дӯстон, лук ҳам дорад, 4 баллони пачка, краска талаб неста. метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин сечкаи фурӯшиамон, соли баромадаш 1995, мотор 1.8 литр, коробкаш механикаи, бензини холе қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки то охири сола ҳуҷҷат ҳам дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. мошин ҳолаташ хуб, на хаду заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин бошад дӯстони азиз 43 000 сомониш мега. биё мошина аз пеш бибин, маъқул кишид, савдо дар назди мошин. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби мошин 901 54 58 58 қади метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, инак сеюмин сечкаи фурӯшиамон, соли баромадаш 1995, мотор 1.8 литр, коробкаш бошад механикаи, бензини хули қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш сабсафед 95 сол, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. гуфтагии дӯстон ки 4 дарож электропакет, ҳуҷҷатош ҳамаш қоидавӣ ҳастанд, утилизатсия кардагӣ ҳастай, ҳуҷҷат ҳам дорад.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи мошин бошад 40,000 сомониш мега. дар рақамҳоро экранда 30 20 35 20 қати метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, сечкаи простой гуфтагӣ бидем бо нархи арзон. Марҳамат сечкаи фурӯшӣ, солаш 1996, мотор 1.8 литр, коробкаш бошад, механикаи сӯзишворияш бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. газу бензин кор мекунад. сарошна фурӯшӣ қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи деваштич, яъне ки ғончӣ. нархи мошин бошад 37,000 сомониш мега. камтараки дигар савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби мошин 927 53 28 10 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин, ягон трактор, ягон камаз, хулоса лӯбои чиз доред, дар ватсаи ман 911 32 43 44 суратҳоша қатъи маълумотҳои пурраш партоед, иншоалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, сечкаи навбатимон соли баромадаш 1998, мотор 2 литр дӯстон бахшиш, коробкаш механикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад. краскаш сурхай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷат ҳам дорад 4 баллони гуфтагӣ ки 95% қарор дорад гуфтем дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 55,000 сомониш мега. камтараки дигар савдо мешавад. марҳамат харидорҳо метавонед дар рақамҳоро экранда 003 99 19 94 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқаи мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. шерунар ба хотири меҳнати мо ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, ина марҳамат касоне ки мерседеси кузуфи универсал гуфтагӣ буд 2000 сол, мотор 2.8 литраи, коробкаш бошад автоматикаи. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, ҳуҷҷат ҳам дорад гуфтагӣ. номерҳои транзит ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 73,000 сомониш мега. ҳолаташ бениҳоят хуб, чашкиёш варид надорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби мошин 001 88 77 06 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, сечкаи навбатимон соли баромадаш 2000, мотор 2.2 литр, коробкаш автоматикаи, сӯзишворияш дизелни қадӣ ҳаракат мекунад. мошин мерседес кузуфи 2000 сол. хулоса мошин гуфтагӣ ки состояниш бениҳоят хубай, утилизатсия кардагӣ ҳастай, техосмотр дорад то охири моҳа. коробка автоматик. коробка автоматик гуфтем кондитсионер кор мекунад. мотор радной ай худаш соат бар ин турбина кор мекунад. радной ай кондитсионер гуфтем кор мекунад. дӯстон, дискои классик, баллоно нав, чехол нав, расход экономичный, ягон кориш нестай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархеш бошад 81,000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари мошини фурӯшиамон мерседес сечка соли баромадаш 1999, классик, дар ҳолати беҳтарин мебошад. кузуф тоза, задагӣ бредагӣ надорад. чашкиё тоза, ходовой тӯбча, мотор звер, тонировка 8 моҳи дига дорад. утил ҳам дорад. ҳуҷҷатош гуфтагие ки буҷдагианд. кондитсионер як кор мекунад. гази евро 4. фақат харидори аниқ занг бизанед. қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина Қурғонтепа. мотор 1.8 литрай.
бензин газ нархи мошин бошад 61500 сомониш мега. Марҳамат дар рақамҳои экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, 9 июли мо Mercedes C-чка ҳастай. Соли баромадаш 1994, мотор 1.8 литр, коробкаш механикай. Судишворияш бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. Mercedes яъне ки элеганса гуфтага 94 сол газ бензин кор мекунад. Хулоса срочна пул дар кораи қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нархи мошин бошад 37000 сомониш мега, боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 889 97 95 95 хати метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, сечкаи навбатиамон соли баромадаш 1990, мотор 1.8 литр, коробкаш бошад механика, газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Кузуфи S180 қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, пешина Ҷиликул. Нархаш бошад 58500 сомониш мега. кузуфаш гуфтагаи тозаҳа, балонош пачка, ягон камбудӣ ва расход надорад. дар ноҳияи Дӯстӣ гуфтем нархаш 58500. марҳамат дӯстон, метавонед дар рақамҳои 937 27 67 98 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дар комментария сечкаи арзон гуфтем. Ина марҳамат Mercedes C-чка солаш 1995, мотор 1.8 литр, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 39500 сомониш мега. хулоса мотор, коробка, ходовои 100% гуфтага. мошин фақат мегири ҳайш мекунӣ. газу бензин, гази Евро-4 дар рақамҳои экрана 977 10 00 33 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстон, агар шумо ҳамин навора то ҳамин охирш тамошои бошен, ҳатман дар таи комментария 500 плюс монед ки штоби мо бифаҳмед ки ҳамин навораи моро шумо то охир тамошо мекунед ё ин ки не. ва дар комментария 500 плюс монед штоби буфаҳмед шавинар. раҳмат барои дастгирдон. зиндаву сарбаланд бошед. лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, боз як то дигар ҳастай. Мерседеси фурӯшӣ бо нархи арзон 1994, мотор 1.8 литрай, коробкаш механикай, бензин плюс газ кор мекунад. мошин гуфтагиай кузуфаш тозаҳай, кузуфи дсадакай, 94 сол, номерҳош транзит, балонош 80%, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе гуфтем. нархи мошин бошад 40000 сомониш мега. метавонед дар рақамҳои экранда 907 30 70 38 қадим ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин охирон мошин ҳастай срочна 2000 сол Mercedes C-чкаи объёмни, мотор 2.8 литрай, коробкаш автоматикай, бензини холӣ қади ҳаракат мекунад, электропакет тонировка дорад, ҳуҷҷат 1 сола, мошин бе ягон расход, мотор, коробка 100%, задни камера дорад, номерош падарка 30 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад шеринар 89500 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромада 988 01 32 32 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. раҳмати калон барои дастгирдон. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.